Имрӯз 3 апрел ва ин барнома Ахбори Озодӣ аст, ки дар пахши мустақим шуморо бо навгониҳо аз Тоҷикистону ҷаҳон ошно мекунад, чун ҳамеша аз номгӯи мавзӯъҳои матраҳшаванда шурӯъ менамоем. Ҷасади навсарбози ҳалокшударо ба зодгоҳаш ва 5 тани дигари маҷрӯҳро ба Душанбе интиқол додаанд. Сангрезӣ дар ноҳияи Ванҷ ба мошини наваскарон исобат карда боиси фалокат гардид. Як гурӯҳи бузурги ронандагони мошинҳои боркаш аз Эрон ва кишварҳои дигар наметавонанд аз Тоҷикистон ба роҳ бароянд, чунки моликони эронӣ ин бор пули гумрук ва дигар хадамотро пардохт накардаанд. از 5 روز 10 روز قبل عید نوروز آمدیم اینجا بار زدیم، کسی به ما document نمیده، مدارک نمیده. Ва таҳримҳои аврупоӣ ба дороиву даромади се бонки тиҷоратии Тоҷикистон таъсири манфӣ гузоштаанд. Манобеи Радиоозодӣ дар ноҳияи Ванҷ гуфтанд, ҷасади Максим Айдарбеков, навсарбози 18-солае, ки дар пай сангрезӣ дар ноҳияи Ванҷ ба ҳалокат расид, ба зодгоҳаш ноҳияи Шоғнон бурда шудааст. Сангрезӣ 2 апрел дар қаламрави ҳамин ноҳия рух додааст. Дар як наворе, ки сомонаи Памир Инсайт дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр кардааст, дида мешавад, ки як санги бузург ба миёнаҷои автобус афтодаву рӯи курсиҳо изи хун намудор мебошад. Радиоозодӣ мустақилона дурустии ин наворро тасдиқ ва ё рад кардан наметавонад. Ба гуфтаи манбаъҳои мо, автобуси исобатшуда наваскаронро аз Хоруғ ба Душанбе интиқол медод. Дар натиҷа як нафар ҳалок ва 5 кас маҷрӯҳ гардиданд. Захмиён, ки зодагони ноҳияи Шоғнони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳастанд, тариқи чархбол барои табобат ба Душанбе бурда шуданд. Онҳо аз 20 то 26 сол доранд. Аз замони шурӯъ шудани низоъ дар Ховари Миёна, яке дар ронандаҳои аксаран эронӣ дар Душанбе банд мондаанд ва имкони тарки ҷумҳуриро надоранд. Ба қавли онҳо, сабаб ин аст, ки соҳибони бор дар Эрон наметавонанд андози гумрукӣ ва дигар хароҷоти ронандагонро пардохт кунанд. Ҳамкорони мо Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло бо ин ронандагони бандмонда дар Душанбе вохӯрданд. Истгоҳ ё таваққуфгоҳи мошинҳои калони борбар дар Душанбе. Гурӯҳи ронандагон аз Эрон 3 ҳафта боз дар ин ҷо банд мондаанд. این برگه کارخونه ای که ما بار زدیم تاریخ هم داره. از روزی که ما بار زدیم الان 17 روز 18 روز گذشته. اینجا هرچی از این دفتر میپرسیم کسی جواب نمیده به ما که آقا بالاخره چی میشه. ما 18 روز توی پارکینگ اینجا واسطادیم، هیچ کس هم جوابگو نیست. Ин ва ронандаҳои дигар аз Эрон бо сабаби напардохтани ҳаққи истгоҳ ва надоштани санадҳои гумрукӣ иҷозаи убур аз гузаргоҳи сарҳадиро надоранд. Бар асоси муқаррарот, харҷи гумрук ва пули таваққуфгоҳ бар ӯҳдаи соҳибони бор будааст, аммо ронандаҳо иддао доранд, ки онҳоро ёфта наметавонанд. برای حق توقف هم باهاشون صحبت میکنیم، میگم به ما ربطی نداره. میگیم آقا ما الان اینجا خوابیدیم، باید به ما حق توقف بدی. کسی حق توقف نمیده به ما. 15 روز اینجا واسطادیم، 18 روز اینجاییم. Ронандагони мошинҳои борбар аз Эрон дар истгоҳ ё таваққуфгоҳи марбут ба ширкати Тоҷиквнештранс қарор доранд. Як намояндаи ин ширкат дар суҳбати бидуни микрофон ва бе баёни номаш гуфт, вазифаи онҳо ба соҳибони молу маҳсулот пешниҳоди воситаи нақлиёт аст. Вай афзуд, яке аз соҳибони пахта гуфтааст, аз сабаби он ки дар Эрон ҷанг аст, пулашро нагирифтааст, то барои ронандагон асноди заруриро тартиб диҳад. Ба гуфтаи ронандагон, ҳаққи таваққуфгоҳ барои як рӯз аз 100 то 150 доллар буда, баъд аз 15 рӯз мондан дар ҳудуди Тоҷикистон барои ҳар рӯзи баъдӣ 70 доллар ҷарима пешбинӣ шудааст. То ин маблағро напардозанд, аз марз гузашта наметавонанд. ما الان اینجا 50 تا راننده‌ایم، ایرانی هستیم، ترکیه‌ای هستیم، ترکمنستانی هستیم. از 5 روز 10 روز قبل عید نوروز آمدیم اینجا بار زدیم، کسی به ما document نمیده، مدارک نمیده. الان ماندیم، الان هم کسی جواب نمیده، صاحب بار نیست میگن. ما الان 20 روزه حداقل اینجا بچه‌ها 20 روز 25 روز، بعضیا 15 روزه هیچ مدرکی ندارن، نمیدونن چیکار کنن، دستشون هم به جایی نمیرسه. Ҳамсӯҳбатони мо гуфтанд, дар мошинҳояшон пахта бор карданд, ки бо гузашти рӯзҳо сифаташ тағйир нахоҳад ёфт, вале ҳар рӯзи дар Душанбе монданашон бар зарари молии онҳост. Ронандагон гуфтанд, барои анҷоми расмиёти гумрукӣ ва пардохтҳои дигар ба соҳибони бор дар Тоҷикистон тамос гирифтаанд, вале телефонҳояшон хомӯш аст. Онҳо ғайр аз чанд шумораи телефон дар бораи соҳибони пахта дигар чизе намедонистанд. Мо ҳам ба чанд шуморае, ки рақами телефони соҳибони бор дар Тоҷикистон гуфта мешавад, занг задем, вале посух надоданд. Бархе ронандагон аз Эрон бо нигаронӣ изҳор намуданд, ки дар кишварашон даргирӣ ҷараён дорад, аз аҳволи хонаводаашон дар ташвиш ҳастанд, вале маълум нест, мушкилашон дар Тоҷикистон кай ҳал мешавад. Банд мондани мошинҳои борбари эронӣ дар Душанбе дар ҳолест, ки солҳои охир ду кишвар аз рушди ҳамкориҳои тиҷоратӣ суҳбат мекунанд. Ба иттилои расмӣ, дар соли 2025 гардиши мол миёни Тоҷикистону Эрон бештар аз 480 миллион долларро ташкил додааст, ки аз ин зиёда аз 370 миллионаш ба Эрон рост меояд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Шумо барномаи ахбори Радиои Озодиро тамошо доред. Бар асоси санадҳое, ки Радиои Озодӣ дид, таҳрими ҷорӣ кардаи Иттиҳоди Аврупо дасти кам ба кори ду бонки Тоҷикистон таъсир расонда, дороӣ ва даромади онҳоро кам кардааст. Шӯрои Аврупо соли 2025 Спитамен бонк, Коммерс бонк ва Душанбе Сити бонки Тоҷикистонро ба далели ёрӣ ба Русия таҳрим карда буд. Ҳамкорам Каюмарс Ато мавзӯи таъсири таҳрим ба кори се бонки Тоҷикистонро омӯхта, пеш аз барнома хулосаи онро бо мо дар миён гузошт ва нахуст аз Каюмарс пурсидам, ки аз ҳама бештар кадом бонк аз таҳрим зарар дидааст. Бале, Шаҳло, баръакси ду бонке, ки баъд аз таҳрим шудан аз сӯи Иттиҳоди Аврупо дороӣ ва даромадашон кам шуд, бонки Душанбе Сити аз рӯи ҳисоботи пешниҳод кардааш ба Бонки Миллӣ аз таҳримҳо чандон зиён надидааст. Дороиҳои бонк баъд аз эълони таҳримҳо аз 3 миллиарду 800 миллион сомонӣ дар охири соли гузашта ба зиёда аз 4 миллиард сомонӣ расидааст. Аз рӯи ҳисобот, маблағи амонатгузорон низ дар бонки Душанбе Сити 700 миллион сомонӣ афзоиш ёфтааст. Фоидаи ин бонк ҳам қариб 20 миллион сомонӣ бештар гаштааст. Вале бо вуҷуди зиёд шудани даромад ва дороиҳои бонки Душанбе Сити баъд аз таҳрим, албатта, шикояти муштариён аз кори ин бонк зиёд аст. Баъзе аз коршиносон дар суҳбат бо мо аз паёмадҳои дигари таҳрим ҳам гуфтанд. Акнун дар назди Бонки Миллии Тоҷикистон вазифа акнун пайдо шуда истодааст, ки як ҷойгуз, як роҳи, як шарики ҷойгузинкунанда, яъне ки як давлати ҷойгузинкунанда ба ҷои ширкатҳои аврупоӣ, бонкҳои аврупоӣ барои ин се бонк бояд ҷустуҷӯ карда шавад ва дарёфт карда шавад. Албатта, мо ба се бонки таҳрим шуда ва Бонки Миллии Тоҷикистон ҳам муроҷиат кардем. Намояндагони се бонк аз посух додан худдорӣ карданд. Бонки Миллӣ дар номаи расмияш ба Радиои Озодӣ навишт, ки таҳримҳо асосан ба интиқоли пул бо арзи хориҷӣ, яъне еврову доллар, таъсир расонданд. Суоли дигар аз Каюмарс ин буд, ки оё таҳрим ба кори бонки Душанбе Сити чӣ таъсир гузоштааст, чун шикояти муштариён аз кори ин бонк вақтҳои охир кам нест. Шаҳло, таҳлили ҳисоботи се бонки таҳримшудаи Тоҷикистон нишон медиҳад, ки зоҳиран аз ҳама бештар Спитаменбонк аз таҳримҳо зиён дидааст. Ин ҳисоботро Бонки Миллии Тоҷикистон нашр кард ва мо нусхаи онро дидем. Тибқи он, баъд аз ҷорӣ шудани таҳрим ва ба иҷро даромадани он дар моҳи ноябри соли гузашта, дороиҳои Спитаменбонк аз 3 миллиард ба 2 миллиарду 700 миллион сомонӣ кам шудааст. Инчунин пули амонатгузорон дар ин бонк тақрибан 300 миллион сомонӣ коҳиш ёфтааст. Албатта, намояндагони Спитаменбонк нагуфтанд, ки ин амонатгузорон киҳо буданд ва чаро пули худро аз бонк пас гирифтанд. Фоидаи Спитаменбонк ҳам баъд аз таҳрим шудани бонк аз 69 то 57 миллион сомонӣ камтар гаштааст. Мо дар ин маврид бо баъзе иқтисодонҳо суҳбат кардем. Абдулло Ашуров, рӯзноманигор ва иқтисодони тоҷик, чунин гуфт: Се бонке, ки аз Тоҷикистон зери таҳрим қарор гирифтанд, албатта, то ҳадде нав таъсис ба ҳисоб мераванд ва маълум нест, агар ҷанг ба ин зудӣ поён наёбад, барои пешбурди ояндаи фаъолияти онҳо албатта хеле ин ногувор аст. Тавре мо аз таҷрибаи Қирғизистон медонем, дар ин кишвар бонкҳои, баъзе бонкҳои ин кишвар хеле пештар аз Тоҷикистон дар рӯйхати таҳримҳои Иттиҳоди Аврупо қарор гирифтанд ва тавре нишон медиҳад, фаъолияти онҳо пас аз зери таҳрим қарор гирифтан хеле коста шуд. Шаҳло, таҳлили ҳисоботи Коммерсбанки Тоҷикистон ҳам нишон медиҳад, ки баъд аз таҳрим дороиҳои бонк аз 2 миллиарду 700 миллион сомонӣ ба тақрибан 2 миллиард сомонӣ кам шудааст. Ҳамчунин пули амонатгузорон дар Коммерсбанки Тоҷикистон баъд аз ҷорӣ шудани таҳримҳо 700 миллион сомонӣ коҳиш ёфтааст. Бо вуҷуди кам шудани дороӣ ва амонатҳо, даромади Коммерсбанки Тоҷикистон дар соли 2025 бештар гаштааст. Ташаккур аз ҳамкорам Каюмарс Яту, ки таъсири таҳримҳои Иттиҳоди Аврупо ба се бонки Тоҷикистонро ба мову шумо тавзеҳ дод. Барномаро идома медиҳам. Як ширкати чинӣ ба ҷустуҷӯи нафти бештар ба ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон омадааст. Мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, дар ин ноҳия нафт ҳаст, аммо бо сабаби фарсуда будани таҷҳизот онро истихроҷ карда наметавонанд. Пештар кӯшиши онҳо барои ҷалби сармоягузорон ба ин кор номуваффақ анҷомида буд. Ҳоло вазъ чӣ хоҳад шуд? Гузориши Зарангези Наврӯзшоҳро ҳамроҳ мебинем. Ноҳияи Балҷувон, минтақаи нафтхези вилояти Хатлон. CMPC ё ширкати миллии нафту гази Чин ба ҷустуҷӯи нафти инҷо сар кардааст. Солҳои пеш дар ин ноҳияи кӯҳӣ нафти хом тавлид мешуд. Бо сабаби кӯҳнаву фарсуда шудани таҷҳизот ҳоло нафт кам истихроҷ мешавад. Як сабаби дигарро ба умқи замин рафтани нафт медонанд. Ва ё аз маълумоти чӣ қадар дар ин ноҳия чи ҳасту бо маълумоти геологияи тоҷик ҳамашон дар дастшон ҳаст, корбарӣ мекунанд. Боварӣ дорам, ки дар оянда хуб беҳтар мешавад, барое ки мо техникаҳое ки лозима буд, надоштем. 5 сол боз мақомот аз таваҷҷӯҳи сармоягузорони хориҷӣ ба нафти Балҷувон гап мезананд. Соли 2022 як сармоядори чинӣ омада, чоҳҳои нафтро дид, аммо сармоягузорӣ накард. Умеди мақомот ҳоло ба ширкати миллии нафту гази Чин ё CMPC аст. Мо бо роҳбарияти худи ҳамон ташкилот гуфтушунид доштем. Шумо дуруст қайд кардем, ки ширкати хориҷӣ як ғолиби озмун ва иҷозатнома шуданд. Рӯзҳои наздик омада бояд ба кор шурӯъ кунанд, барое ки таҷҳизотҳои нав меоранд. Тибқи маълумоти Идораи геологияи Тоҷикистон, ба ширкати CMPC парвона ё иҷозаномаи кор то соли 2033 дода шудааст. Бар асоси ин санад ширкат ҳақ дорад дар 57 майдон дар ҷанубу ғарби Тоҷикистон нафту газ ҷустуҷӯ кунад. Раиси вилояти Хатлон гуфт, танҳо ин ширкат дар соли 2025 62 миллион доллар сармоягузорӣ кардааст. Фаъолияти ширкати чинии CMPC вобаста ба инкишофи газу нафт дар ҳудуди вилояти Хатлон дар соли гузашта аз ҷониби ҳамин ширкат дар ҳудуди вилоят 62 миллион доллар амалӣ шудагӣ аст. Ин сармояи мустақим аст. Ноҳияи Балҷувон дар ҷануби Тоҷикистон ҷойгир аст ва минтақаи кӯҳист. Дар гузашта ноҳияи Ховалингу, Восе ва Кӯлобро бо гази табиӣ таъмин мекард. Ба омори Саридораи геология дар Тоҷикистон беш аз 2 миллион тонна захираи нафт ва 3,4 миллиард метри мукааб газ муайян шудааст. Ҳоло маълум нест, талошҳо барои истихроҷи нафту гази Балҷувон то куҷо самар медиҳанд. Дар гузашта талошҳо барои пайдо ва истихроҷи нафту гази Тоҷикистон камҳосил буданд. Аз ҷумла ширкатҳои Газпромнефт, Тотал ва Тетрис Петролиум талош карданд дар Тоҷикистон нафту газ истихроҷ кунанд, аммо дертар аз кишвар рафтанд. Ва хабари дигар ин аст, ки донишгоҳҳои Русия ӯҳдадор шудаанд, ки тибқи нақшаи муайяншуда донишҷӯёнро бо ҳадафи ширкат дар ҷанг бо Украина ба артиш сафарбар кунанд. Бино ба навиштаи нашрияи Фарид Дейли, ҳар як донишкадаву донишгоҳ вазифадор гардидааст, ки камаш 2 дарсади донишҷӯёнро ба бастани қарордод барои рафтан ба артиш водор созад. Хабарнигорони нашрия ба нақл аз дӯстони ректори яке аз таълимгоҳҳои Москав навиштаанд, дар оғози соли равон вазири илм ва таҳсилоти олии Русия Валерий Фалков дар ҷаласа эълон кардааст, ки 2 дарсади донишҷӯён аз донишгоҳҳо ҳадди ақал барои як сол бояд бо Вазорати дифоъ қарордод банданд. Дӯстони меҳрубон, фурсате ки дар ихтиёр доштем, ба поён мерасад. Ташаккур, ки бо мо будед, вале фаромӯш накунед, ки барои огаҳӣ аз охирин хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон метавонед ба сомонаи Радиои Озодӣ ворид шавед. Барои шумо азизон дар 2 рӯзи оянда истироҳати бофароғат мехоҳем. Худро эҳтиёт кунед ва дар ҳафтаи нав шуморо мунтазир ҳастем.